ҳамасола дар кишвар 23 феврал ҳамчун рӯзи артиши миллӣ қайд карда мешавад. бо мақсади сазовор таҷдил намудани ин сана ҳафтаи равон як гурӯҳ ҷавонони фаъол ба қисми низомии 3502 раёсати қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ ташриф оварда бо шароити хизматбарии сарбозон ва ҳолати будубоши онҳо шинос шуданд. ин иқдом зери унвони як рӯз дар қисми низомӣ бо афсарону сарбозон ба роҳ монда шуд. ҷавонони фаъолро сардори раёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ полковники милитсия бухоризода Мансур Ғоиб ва командири қисми низомӣ роҳбаладӣ намуда бо ҳаёти сарбозӣ шинос намуданд. тавре зикр гардид ҳадафи аслии шиносоии ҷавонон бо шароити мавҷуда дар қисмҳои низомии қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ пеш аз ҳама воқиф гардидани ҷавонон аз хизмати шабонарӯзии сарбозон ва дар дили ҷавонон бедор намудани ҳисси хиштаншиносии миллӣ, арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ва ҳифзи марзу буми кишвар мебошад. дар ин замина қайд кардан зарур аст ки ҷавонон дар баробари донишомӯзӣ инчунин арзишҳои миллиро низ пост медоранд. зиёда аз 200 нафар ҷавонони фаъоли кишвар бо рафти хизмати сарбозони ин қисми низомӣ аз наздик шинос шуданд. онҳо дар ин рӯз аз хобгоҳ, толори варзишӣ, ошхона, нуқтаи тиббӣ ва дигар ҷойҳо дидан намуданд. ҳамчунин онҳо аз гӯшаи дидорбинии сарбозон ки барои мулоқоти сарбозон бо волидон ва оилаҳояшон ташкил гардидааст боздид намуданд. мавриди зикр аст ки сарбозон дар вақти адо намудани хизмат ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ дар қисмҳои низомии қушунҳои дохилӣ ҷалб карда мешаванд ки барои соҳибкасб гардидани онҳо мусоидат менамояд. чунин иқдом ба сарбозон имкон медиҳад ки пас аз хондани курсҳои кӯтоҳмуддат соҳиби ихтисосҳои ошпаз, сартарош, кандакор, устои барқ, устои таъмини муҳаррики нақлиёт, дуретгар ва сохтмончӣ гарданд. ҳамчунин ҷавонон аз макони касбомӯзии сарбозон дидан карда бо дастранҷи хизматчиёни ҳарбӣ ошноӣ пайдо намуданд. дар анҷоми боздид дар майдони қисми низомӣ аз ҷониби сарбозон машқҳои гуногуни ҳарбӣ бо силоҳ ва лавозимоти ҷангӣ машқҳои танбатан намоиш дода шуд. ба хотири болидарӯҳии сарбозон аз ҷониби ҷавонони фаъоли кишвар барномаи фарҳангию фароғатӣ ки саршори шеъру сурудҳои ватандӯстона буд пешниҳод карда шуд.